ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Бардоро ва хори азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренатон созай. имрӯз бо як навори пачкаи дига, навори мошинҳои арзонай. марҳамат, тамошо кунем. касера мефураш ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидма закрепит кардагиам. дар ӯ канал бидурем бардоро навори хонаҳои фурӯшӣ мешава ва дар ин канале дидесен, дар ин канал бардоро мошинҳои арзона барои шуморо пешкаш мекунам. марҳамат, тамошо кунен ва дастгиритон хеле сисидага барои дастгирӣ кардани мо ҳамун як дона лайки бепала биҷиқем бардоро. касе меҳмонен подписатсия кунен. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, ин ҳами рақамҳода дар ватсапш ба мо равон кунен. мо барои харидорора рекламаш мекунем. рафтем, наворо тамошо мекунем. дӯстони азиз, якм эълони имрӯзаи мо мошини бовар кунен, нигоҳ кунен, охи ранги куклае. ваз 2106 соли баромадаш 1984. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. хоб ана кузов сиданай, рангаш голубой цвет, объем мотораш 1.3 литр гуфтагиай, коробка механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтагиай. касе харидор боша бо савдо мешава. савдо дар пеши мошин қарор доштай дар шаҳри Хуҷанд. ана бардоро нархаш 12000 сомонӣ мега. ина ҳолати дискош ҳамаш 100%. дар шаҳри Хуҷандай нархаш 12000 сомон бо арзонам мекадай. номери телефонаш ҳаст, занг бизанем бар даҷоно. дӯстони азиз, мегзарем ба як эълони навбатии дигарӣ. дайво Nexia бародарҷоно, соли баромадаш 2002. солои навшай. Nexia бардоро 95-96 мешава. неки и Nexi дидесен, солаш 2002 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. кузоваш сидан, рангаш сафед, объем моторша 1.5 литр гуфтагиай, коробкаша механик гуфтагиай бардоро. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷатош буд шидагӣ бидай, тамом дига ҳама ҷош созай. касе харидори аниқ боша бо арзонам мешава гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 12500 сомонӣ мега, бо арзонам мешидай. номери телефонаш ҳаст, занг бизанен. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. касе тамошо кардисен, як дона лайки бепала биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. агар битонен ҳами видеои моро дар имотон падилитсия кунен, бо хеле хуб мешава. хоб, дайво леганзе будай, соли баромадаш 1999. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов сидан, ранги сафед, объем моторша 1.8 литр гуфтагиай, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки ана срочни пулум дар корай, срочни мефурӯшумша барои Россия рафтан, бо арзонам мекардай. қарор дора мошин дар шаҳри Исор, нархша 13000 сомонӣ мега бардоро. 13000 сомон. дайво леганзе, солаш 1999. мошин дар ҳолати хуб қарор доштай бардоро. ҳолати ина дискошам фасонай, ҳолати краскашам созай. номери телефонаш ҳастай, занг бизанен, мошина 13000 да бихарен. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пешина гуфта будам бардоро ки ягон матизи арзон бумон, ба ҳамин хотир бардоро ина як дайво матиз, соли баромадаш ана 2002 будай, сӯзишвориш бензини холӣ, кузовша хечибек гуфтагиай, объем мотораш 0.8 литр бардоро, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки срочно фурӯхта мешавад. ана мошин 100%, ҳуҷҷатош 7 моҳи дигай, 4 баллони нав, хадавоиш нав, мотор, коробкаш зурай, ҳамаш 100%, арзон намешидай бардоро. алиш мешидай ба ягон Nexi ё Vectra гуфтагиай. ҳамин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 20000 сомонӣ мега бардоро. 20000 сомон. беҳтарин нархай ина номрои телефонаш, марҳамат, занг бизанен, дайво матизи соли 2002 бихарен. дӯстони азиз, бо якта мошини дига, мошини хубайне ки бисёри бардоромо нависта буданд ки мошиноям хеле ваз 2115 бонен. ба ҳамин хотир бардоро ина як мошини маладёжни дига, ваз 2115 будай, соли баромадаш 2004. солаш хеле нав будай бардоро. 2004. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов сидан, объем моторша 1.7 литр гуфтагиай, коробка механикай.
соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам созай, касе мошинхар боша, мисол занг бизана, бо чақчақам мекунем, маънеш ки арзонам мешидай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай, нархиш 17,000 сомонӣ мега бардро. 17,000 сомонӣ чӣ хел мошини арзон дай. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини дига, мошини боркаш бидай бардро, Opel Vectra B бидай. соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша фургон гуфтагиай, рангаш сирхай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки касе харидори аниқ боша бо 18,000 сомон бо арзонам мекунем, документош то моҳи январа бидай бардро. чӣ хеле гуфтам бардро, нархаш 18,000 сомон, адресаш шаҳри Ҳисор дай. арзон алиш мешидай. гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам, неки бардро хай номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед бипурсенша. 18,000 сомон е нархаш. дӯстони азиз, тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, я дона лайки бепла агар битонем биҷиқен, ҳамин видеои моро дар имо дар дига сайтҳоятон падилитса кунен, касе меҳмонен подписатсия кунен, бо хеле хуб мешава барои мо. хоб дайво тико будай, соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензини холӣ, кузовша хечибек гуфтагия, рангиш сафед, объем мотораш 0.4 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам созай, мумкин бардро нахадуам боша, ҳамаш соз бидай. хай қарор дорад дар ноҳияи Ашт, нархиш 6,000 сомонӣ мега, арзон алиш мешидай. номерои телефонаш ҳастай, касе дар мисол мошини камрасход маҳқулай, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, ина бо як мошини дига барои бардорое ки мошинои маладиёжнира дӯст медоранд, ба ҳамин хотири ҳамвой. хоб бардро ваз 21099, соли баромадаш 2004 бидай, сӯзишвориш гази холӣ, кузовша седан гуфтагия, объем мотораш 1.5 литр, коробка механикай. состояние мошин нормальне гуфтагия, касе харидори серьёзни боша, занг бизана, бо арзонам мекадай. бардоро ҳамин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархша 7,000 сомонӣ мега. 7,000 сомонӣ, ваз 21099, соли баромадаш 2004 будай. мошини хубай, бовар кунед. ина номерои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини дига. состоянеша нигоҳ кунед чӣ хел фасонае. хундай санатай, бардоро соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша универсал гуфтагия бардоро, рангша зелёни, объем мотораш 2 литр, коробка автомат бидай бардоро, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагиай, хоб мотораш кор доштае кам-кам. масъалаи нархаш қатъӣ, касе харидор боша, биё ай пеши мошин гап мезанем, яъне ки ай пеш маслиҳат мекунем гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 18500 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам. номерош аст, занг бизанем. бардро эълона давом метем, мегзарем ба мошини BMW 3, бардро соли баромадаш 1992 бидай, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузоваш седан, рангаш синий гуфтагия, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфтагиай, яъне ки состояниш зури бад бидай бардро. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 12500 сомонӣ мега бардро. 12500 сомонӣ да шумо метавонед ки BMW 3 бихарен. состояниш зури бад бидай. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат, касе харидорен, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини дига. ин мошинам бардоро чӣ хеле нигоҳ кунед, дар сурат чӣ хел фасон айда, состояниш зури бад метова.
خب Opel Vectra BI соли баромадаш 1995 гуфтагиай ана сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, рангаш хеле десен, серебристияй, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни ана мефурӯшем, яъне ки срочни пулум дар кора гуфтагиай. айни ҳол бардораи мошини десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай, нархша 20,000 сомонӣ мега. 20,000 сомонӣ бардуро. Номерои телефонаш ҳастай, марҳамат касе ки конкретни харидор боша метавонед занг бизанед, мошини Opel Vectra-ро бихарем. нархш арзонай, бовар кунем, 20,000 сомонӣ. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ Opel Vectra A. соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузоваш седан, рангаш синий гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин нав мотор кардагиам ана бо муомила дора гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нархша 17,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бардуро, марҳамат на касе сум дора, метавонем ки Opel Vectra A-ро бихарем. 94 солай, 17,000 сомониш мега. ина номерои телефонаш, касе харидори аниқ бошен ё ки мисол ягон чира прасидания наимияка, метавонем ки ба ҳамин рақамҳо зангш бизанем. дӯстони азиз, ин буд навори мошинои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақам 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем ва чӣ мошине ки мисол мефоратон ки нархша бифаҳмон, комментарияда бинависед. бардуро мо дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. бардуро лайкҳоро бичиқен, ана касе меҳмонед подписатсия кунед, дар имо дар дига сайтҳоятон поделитсия кунед ҳамин видеои моро. раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. хайр.